Айҷон имрӯз ужин ба чӣ тайёр кунам? من فقطش نه کردین چیزی که خواهید بختن گیرید Ҳа хуб, например, якта хомшорбо тайёр мекунам. فقط که خامشربا نکنید دیدم بلدست خامشربا تا остана кака мепарсед ҳамаш пухта хоб мерад худаш Худо, даже худашонам намедонану, мак чудо намактан охир. Ош кунам набошад. اوش حالکه به وقت دیگه وای شب واز بیدیم یک ند اوش نکار نه اوش اگه این دیگر پزید Ҳа чӣ пазанд набошад? ها خودت میدونید گفته چیم کو یا یک اون تو اخلاقتان دایسته اخلاقتان نیست و گفته نکن همه چیزه وای занҳои азиз, имрӯз видеоролики ман камтар кӯтоҳтар шуд. Барои ҳамин аз фурсат истифода бурда ҳар яке шуморо ба кор даъват мекунад ба компанияи Faberlic. Ман бриллиантовый директори компанияи Faberlic ҳастам ва зиёда аз 15000 сомон аз хона набаромада 21 рӯз ва якбор маош мегирам. духтаро, агар шумо ҳам хоҳедтон аз хона набаромада баробари фарзандигокунӣ, баробари корҳои хона агар ки маошҳои калон гирифтан хоҳедтон, ман ҳамин номераи ватсапи ман шуморо меомӯзонам ва шумо ҳам низ ҳар 21 рӯз аз хона набаромада хел маошҳои калон мегирифтагӣ мештон. духтаро, буромада кӯча ба кӯча фурӯхта гаштан дар кор нест. Кор только телефон кати. И бар замми ин шумо боз ба ғайр аз маошатон бонусҳои калон метавонед гирифтан. бонусҳомон аз 10000 сомони сар шудагӣ аст. духтаро, беҳтарин имконият барои занҳои хонашин.